ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ ва замин ва квартираҳои фурӯшӣ дорем ки арзонай через имо ватсап роӣ кардагиам. Бардони азиз, пешкаш шумо мекунем видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дорад кор. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем бародарон. ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хел хона доред ёки квартира ёки мошин ёки замини фурӯшӣ бародарон, дар номерои имо ватсап роӣ кунем, ки бо мо тамос гиред. мо дар видеои оянда маслиҳат карда реклама мекунем. бародарони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 154 сомони 91 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунен. мо бошад наворро сар мекунем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар Душанбе, дар коммунизм, дар гулпарвар. бародарони азиз, дар гипразем дар 7 сотиқ замин 6 дар хона кардагӣ дорад. хонаҳо беҳади ба дурнӯшон калонай, як калидори дароз дорад. бародарони азиз, обсветош пайсени ҳастай, 3 та байна дорад, 4 та ватапаро, 2 та кухни, 2 та анҷомхона, 2 та ҳоҷатхона, ҳамаш қоидавия. бародарони азиз, дарахтои мевадиҳанда, ангури чойлоби ангур калон задагиай. хона беҳтарин ремонт кардагиай, шифонер, термикс ва ҳамаи шароитҳои ҳамин барои зиндагӣ кардан тайёра. яъне ки кухни наборам дорад барои ошхона, кухни набор, ҳамухе шкафошкати мондагиай. хона барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитҳои ҳамин зиндагиро дорад. бародарони азиз, беҳади бад хонаҳо дуруншон 6 метри, 7 метри калона беҳади бад. бародарони азиз, нархи хона дӯстони азиз $85,000 бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, бо арзонам мекунем гуфтагиай. муомилаи хубам дорад, сирош нафурӯхта мешавад. рақамошон дар рӯи экран нишон. бародарони азиз, кадомтон агар ҳамин хел хона хариданен, беҳад арзон мекунем гуфтагиай, муомила мекунем. хона ҳамаи шароитоша дорад гуфтагиай, бе ягон камбудиай. хона бо ғишти пухта бардоштагиай ва маҳсулотҳои ҳамин хонаро ҳамаша айдубай овардагиай. аббой пабой ҳамаша мисол айдубай овардагиай, курпача мурпача ҳамин качественный материалка тайёр кардагиай. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо, маълумоти бештараш метавонед гиред. мегзарем бародарон ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ғозималик. бародарони азиз, дар 10 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёра, як калидори дарозам дорад. бародарони азиз, хона нав сохта, хонаро нав тайёр кардагиан, хона ремонт кардагиай. 3 дар хона дорад. бародарони азиз, якта меҳмонхона, дута дигар хонаи мешитагӣ, як калидор. хонаро гирдош маҳкамаи бо семинблок даврозадагиай, дарахтам шинодагиай. дӯстони азиз, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. хона қоидавия оғулам дорад поёнда барои ягон гов, ягон чӣ бастан. нархи хона бародарони азиз бо маслиҳата, яъне ки дар ҳамин рақамҳо дар ватсапш менависен ёки занг мезанен, маслиҳат мекунед. хонаро бо договорной гуфтагиай, қати соҳибаш гап мезанен, чанд сомон хитон нархтона бо маслиҳат мекунен. рақамошона дар рӯи экрани шумо ва ватсапшам кор мекунад, метавонен дигар маълумотша гирен. агар шумо бародарон ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ёки замин ё квартира ё ягон мошини дигар, дар номерои имо ватсапи мо роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ мо бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, дар қариби гипраземай гуфтагиай. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 31 квадрати метр. бародарони азиз, обсветош ҳастай, навастройкаи ремонти беҳтарин кардагиай. ремонтшо нав кардагиай, навастройка квартира. бародарони азиз, хона барои зиндагӣ карда ҳамаи таҷҳизотҳои зиндагиро тайёр карда овардагӣ мондагиян, бо ҳамаи чизо чораш фурӯхта мешавад. дар бозори гипразем қарибтарай ва масҷид, мактаб, садиқ, бозор ҳамаш дар наздики ҳамин квартира қарор дорад. бародарони азиз, нархаш бародарон 185,000 сомон бо кадоми харидори аниқай, бо муомила мешавад. марҳамат, маълумоти бештараш метавонед гиред. мегзарем бародарон ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшии навбатии мо бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар уртабыз. бародарони азиз, 6 сотиқ заминай, дар инҷа об овардагиян, яъне ки ош ҳастай гуфтагиай. соҳибуш ҳамсояҳо зиндагӣ кардестан, заминшам замини нағзай гуфтагиай, мулоимай, метавонем ки барои хона кардан тайёрай, ҳуҷҷатош 100% гуфтагиай, обсвет дар инҷа ҳастай. нархаш бародарон дар 6 сотиқ 50,000 сомон бо кадоми харидори аниқа, яъне наличи
бо муомила мекунем гуфтагаи соҳибаш ва ба мошинам алиш мешавад болои мошин тия гуфтага ҳисоб мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти бештараш метавонем дӯстон гирем. мегзарем бардорни азиз ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ бардорни азиз дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар политехникум. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 37 квадрати метр бардорни азиз. метавонем ки документам книша об светаш ҳастай ошхона ҳоҷатхона ҳамом навастройкай ремонти беҳтарин кардагиай. хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад гуфтагаи соҳибаш, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҳамаш тайёрай бе ягон камбудиай. нархаш дӯстони азиз 185 000 сомонай. хай нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нест. хай кадомтон агар ҳаминҷа политехникум харидани бошед ҷош ҷои нағзай метавонед занг зад дигар маълумотша гирем. шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи пахтакор бардорни азиз 4 совхоз. 5 сотих замина гирди замин маҳкамаи бо семинблок. 2 хонашам бардоштагия фақат болоша пӯшондан дар кораи дӯстони азиз. дигар ҳамаш яъне 100% метавонен болои хонара пӯшонен, яъне ки я шукатур карда дар трезара часпонед зиндагӣ кунен. дар қарибиш масҷид об мактаб ва дигар чизом ҳаста гуфтагия номеро 24 соат кор мекунад, метавонанд занг зананд. нархаш дӯстони азиз 90 000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтагия бо муомила мекунем гуфтагия. марҳамат маълумоти бештараша метавонен гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ мо бардорни азиз инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар домои пеши корвоне бардорни азиз пеши бозорда қарор дорад. 2 хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 45 квадрати метр. об свет ошхона ҳоҷатхона ҳамом ҳамаш қоидавиай. дом навастройка бардорни азиз ремонтуш хай кардагиай бо ба маъқули худо дигашам мекунем бардорни азиз. хона қоидавиай бе ягон камбудиай. нархаш 250 000 сомона гуфтагаи соҳибаш. 45 квадратае документага. рақамошон дар рӯи экрани шумо кадомтон аим территория харидани бошед пеши корвонда қарор дорад домои навай метавонед маълумоти бештарша гирем дӯстон. агар шумо хонаи фурӯш доред ёки замин ёки мошин ёки хона дар номеро имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда мисли намихи хона мо реклама мекунем. дар комментария нависед фикротона бардорни азиз чӣ фикр доред дар бораи хонаҳо ёки ягон хона дар кор бошад мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор бардорни азиз. райони Фархор 1-3 километр истаракай гуфтагия. 8 сотих замина 3 дар хона кардагия. хона ремонт кардагия бардорни азиз. об свет ошхона ҳамом ҳуҷҷатош ҳамаш 100% гуфтагия. гирди хона маҳкамай. хона бе ягон камбудия. ошхона ҳоҷатхона ҳамаш қоидавӣ кардагия. дарахтон шинондагия бардорни азиз. дар пеши заправкаи сӯзишворӣ топ гуфтагия. хай бо дигар маълумотша мегирен. маркази уртабыз. нархаш барадон 130 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомилам дорад, яъне ки арзонам мекунем гуфтагия. марҳамат. наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри бохта дар қурғонтепа қарор дорад дӯстони азиз. дом навастройкай нав ремонт кардагия. лифтам дорад. 2 комнатаи квартира дар 4 этаж қарор дорад. 39 квадрати метр бардорни азиз. об свет ошхона ҳамом ҳамаш қоидавиай. ремонти беҳтарин кардагиай. термис отопление ва дом бо ғишти пухтакати бардоштагия. гармай гуфтагиай. беҳтарина ҳамаш хона маҳсулоти сифати баланкати тайёр кардагиай. нархаш дӯстон 218 000 сомона. хай кадомитон харидани бошед имина дар куҷо қарор дорад ёки чӣ хелай ҳамаша метавонед ҳамин рақамо занг зада маълумотҳои бештараша гирем дӯстони азиз. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеои моро дар имо ба дигар сайтотон агар имконият бошад падилиса кунен. хела беҳтарин кор мешид. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар маҳаллаи яъне ки деҳаи истиқлол бардорни азиз. ҳамин хел маълумот ҳастай. 7 сотих замина 3 дар хона кардаги тайёра. хонара ремонтош беҳтарин барои ремонтош кагнада кардагия. ошхона ҳоҷатхона ҳамом термикс ҳамаша дора гуфтагия. тёпли
пол задагия барои зимистонам тефли пол ҳамихе заводской часпондагия бардони азиз. хона бе ягон камбудия бардони азиз, яъне ки бочкаи барои болаи кришатам задагия барои ҳоҷатхона аделна об мерава гуфтагия, барои обозиам, баъд барои дигар чӯшам, яъне ки бисёр чизҳои замонавӣ ҳамаш қоидавӣ кардагия ки шутоби дар зимистони тобистон ягон азоб намекашем гуфтагия. нархаш барои 200,000 сомон бо кадоми харидори аниқа гуфтагия, бо муомилаам мекунем ва варианти алишиам дорад, ягон вариант дошта бошад метавонем пешниҳод кунем. мегзарем ба 11-ам хонаи фурӯшӣ. 11-ам хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, воқеъ дар Корвонгузор, яъне ҳамихе маълумот, яъне деҳай районаи кадоме ки ҳамҷа медонам бардони азиз. 4.5 сотиқ замине бардони қариб 5 сотиқ замине, 3 дар хона кардагӣ тайёр ва якта калидор, яъне ки ҳамин веранд ҳаҷми калоншкати дора гуфтагия, долон яъне бардони азиз. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ тайёр, дарахтон шинодага, гирди хона маҳкама, ремонт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обуш дар ҳамин наздикия гуфтагия 10 метр усу обае гуфтагия бардони оби нӯшоданӣ ҳамаш қоидавия. нархи ин хона бардони азиз дар қариб 4.5 сотиқ замине, 3 дар хонае, нархаш 200,000 сомон бо кадоми харидоре муомила мешавад. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо. мегзарем бардорум ба 12-ам замини фурӯшӣ. 12-ам замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор бардони азиз, яъне ки аниқ кадом маҳаллаша ва аниқ сурати аниқша роӣ накардиам бардони азиз. 6 сотиқ замине ва як-ду чиз дигарам дора, қатишон 4 куб тахтаам дора гуфтагия, ҳамихел маълумоте дӯстони азиз. нархаш 15,000 сомон дар инҷа гуфтагия ки уже одамо зиндагӣ кардесанд, 300 уже хоҷагӣ ҳастай, ба қариби обшам гузарондисам, оби барои заминам мегзаронам бардони азиз. кадом то харидор бошад нархаш 15,000 сомон, бо метавонем дигар маълумотша гирем.